ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстони имрӯз 30 декабри соли 2024 навор кардем баҳри шумо. Хуллас, навори имрӯзамон каротки мешава, яъне ки баҳри ҳамон одамое ки дар шаҳри Россия қарор дорад айни ҳол, яъне ба VPN медурен, масъалаи ютуб шумода камтарак проблемае. Аз ҳамин сабаб навора кӯтоҳ кардем, хонаҳо бисёртаранд, ба нафъи шумо мешавад. дӯстон марҳамат, касе ки агар хона дошта боша ё ки мошин, чӣ мол маҳсулоте ҳаст, дар WhatsApp бинависонен, суратҳоро тариқи маълумотош равон кунен, насиб боша мисли ҳамин дар наворҳои оянда мегирам, рекламатон мекунам. бетараф набошен, касе ки дар ҳамин канал нав омагиай меҳмон бошен агар бародар, ҳатман лайк, подписия фаромӯш намекунем. марҳамат, тамошо кунед навори имрӯзара. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. Барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд. азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. Аз уми канали мо ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. Чанд солҳо стажи коридор ҳамроҳшон кор кардем бардор азиз. Мақсад ба дили пир аз уми канали мо Саудо ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед бачаҳо азиз. ба эълони якуми имрӯзамон мегзарем айни ҳол. эълони якумон беҳад эълони хуб рӯи комменти шумо бародаро. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи восеъ деҳаи Шобика. Касе ки Шобика боша мефаҳма иҷора ки ҷои бародарҷоно 3 комната гай 6 сотиқ замин дорад. айни ҳол нархша акамон 255 000 сомонӣ мегӯяд. боз муомилаш ҳатман аз номи канали Авто ТВ ҳаст бародаро. ина марҳамат, ҳолати хонаро дестен шумо, састанч бад нест. рақамҳои WhatsApp да номерои русӣ ҳаст, охираш 8628 ва 3850. WhatsApp дами ҳардаш дастиш боша, охираш 4048 дасте. марҳамат бародаро, занг бизанед. об свет умуман проблема нест. мактаб ҳастай. беморхона бигем ҳаст бародаро. дар Шобика беморхона ҳаст. мактаб, мағоза ҳаст. документҳои хона 100%. чихе ки дестен хона, хонаи замонавӣ, чор тараф маҳкам, ҳавали стачкаша каги беҳтарин, боз муомила дорад 255 000. ба дуюм эълон мо мегзарем. инак дӯстон, кулоб ин ҳамин сомонаи худмон дар бародаро. дуконатага хонаи баракай, хонаи барак нархш 150 000 сомонӣ. ҳозир даруни хонара шумода насиб боша нишонтон метавос. нархш 150 000 сомон. рақамҳои дастӣ ва ҳам WhatsApp ҳамин ҳарди рақамода ҳастай дӯстон. метавонед ки шумо ба ҳамин ҳарди рақамҳо муроҷиат кунед. ба + 992 918 93 81 17 дасти WhatsApp ба + 710 948 89 72 идам WhatsApp аст бародаро. шумо хитон бародаро ба чашми сар хонара дидестен сасянша ҳолати хонара чихелай. ду комната дора бародаро, ду калидор. чизи чорае ки дар ҳамин хона дестен парда, қолин, халалденник бародаро, кондитсионер, тамоми таҷҳизотош хати мегаам якамон. мақсад метемаш документоша мақсад умуман фикр накунем бародаро. документош 100% сраза ба номтон мегдаронам мета хонара. бародаро хитон медонен ки 150 000 сомон дар ҳамин хона дар ҳақиқат меарзад. аз номи канали Авто ТВ бародаро зангшон бизанен, шояд ки боз арзон бикуна бата бародаро. мо да гуфтан ин нархи охирша, нархи охиршам хел главни бировардем мондем бари шумо. марҳамат, ушон желани шумоай. хитон занг бизане акамонда муроҷиат кунен, муомилаи хуб кунен, бо насиб боша ягон сими дигаша мегзаратон. ина марҳамат бародаро. ба эълони сеюми имрӯзамон мегзарем. ассалому алайкум дӯстон. хонаи фурӯшии имрӯза аз ноҳияи Данғара дар ҷамоати Лолазор дар 402. 3 хона бо веранд. масоати обши хона бошад. заминаш 8 сотиқ заминро ташкил медиҳад. барои тамос рақамҳои WhatsApp, рақамҳои дастӣ кор мекунад. 2 хонаи 6 ба 3, 1 хонаи 4.5 ба 3, калидораш 1.5 ба 5 веранд бошад. 3 ба 4.5, 1 хона без ремонт. масҷид, мактаб, беморхона ва аптека ино наздикида ҳастанд меган. хоб разницаи хона ва беморхона 10 минут роҳ. хоб роҳи калон ба хона разницаш 15 минут роҳ. хоб хона ҳуҷҷат надорад, қарор неки дорад, кадоме ки мехарад, дар рақамҳои дастӣ WhatsApp занг занед.
нархи хона 230,000 сомонӣ. навора ба лайку поддержка кунен. ютуб канали мо бо номи Сауду ТВ дар ҷам навор мекунем. чӣ молу маҳсулот боша рӯй кунен ё ин ки рафта хидмон ранги ҳамин хеле хонаҳо видеонавор мекунем. бари одамои хонахар эълон мекунем. барои реклама ҳам муроҷиат кунед. дӯстони азиз, мо дар хизмати шумо. ба эълони чорумон мегзарем инак дӯстон. эълони чорум хонаи фурӯшӣ дар ваҳдат истиқлол аниқтараш 3 комната дорад, 6 сотиқ замин, 170,000 сомонӣ мегӯяд. акамон боз муомила дорад хонаш. 4 тараф покиза маҳкам кардагӣ, дароза часпондагӣ, чихе ки хитон хаба чашми сар диден, ҳавлдаша бенрехтагӣ, камтараш боз тяшка дорад. 3 комната 6 сотиқ 170,000 хона срочна фурӯшия, масъалаи маблағ, яъне ки камтар пул дар кор мега. 2 хона, хонаи ошхона ҳам дора бардоро, ҳоҷатхона, ҳаммом алоҳида. ҳуҷҷатош ҳамаш ҳаст. дарахтҳои меваадиҳандам ҳатто дорад дӯстон. гирдиш маҳкам, 6 гектар заминам ҳаста бар замин. свет дора, об ҳаст, турбагзарандаги мега. харидори аниқ, марҳамат кина, биёя хонаро аз наздик бибина. ба чашми сар савдо боз дар даруни хона. ина марҳамат кина шеруина аз ваҳдат хона. ба эълони панҷум мегзарем инак. эълони панҷумон хонаи фурӯшӣ дар Восе, дар ноҳияи Восе. Восера хидиштай бардоро. 4 комнатага 4 сотиқ замин, ниёкине нархаш 180,000 сомонӣ. 4 комната 4 сотиқ бардоро. хона састанша мебини, зенакит мегира. рақамҳои дастӣ ва ҳам WhatsApp якамон 985 23 41 23 WhatsApp аст. бисёр хароши састани бардоро. ина марҳамат касиде ки маъқул аст. 4 комната 4 сотиқ 180 та. ба эълони шашумон мегзарем инак. эълони шашумо хонаи фурӯшӣ дар Хуҷанд. 2 комнатага дар 4 этаж айни ҳол қарор дорад. 48 метри квадратӣ дар 32 микрорайон. нархаш 299,000 сомон, яъне ки 300,000 мегӯяд. боз муомила дорад дӯстон. рақамо 920 31 17 83. WhatsApp астай, метавонед ки шумо худтон муроҷиат кунед, занг зада. бардор ҳолати хонаро бибин худат, дам бигӣ. Продам мега хорошую тёплую квартира с хорошим ремонтом. Окна на 2 стороны. Рядом школа по номеру 10. Красивый парк, недалеко от дороги. Ҳамаш удобния бардоро. Любой районда мақсад рафта метавонӣ. Документо ҳамаш 100%. на марҳамат ки намега касе харидорай. рафта хонаро аз наздик бибинен, квадратиш калонтар будааст. ба ҳафтум эълонмон мегзарем инак. эълони ҳафтумон хонаи фурӯшӣ дар Душанбе, дар Зарафшон бардоро. ина 200-300,000 да айни ҳол цоколни этажа гуфтесан бардоро. и цоколни нест, яъне ки ҳолиам мақсад камтар ремонтталаб ҳаст. хитон дидесим ба чашми сар. 2 комнатага дар 6 этаж 6 метри квадратӣ, квадратиш калонтар. ира бисёр одамо хушо мефаҳманд фоидаша, зарараша медонед хитон бардоро. 269,000 сомонӣ, яъне ки 270,000 қариб. рақамо 888 220 480. WhatsApp дорад. 2 комнатага дар 6 этаж 60 метри квадрат бардор. иш шӯхӣ нестай. об свет ҳамаш аст. документ дора. рӯ парои бозорчаи Зарафшон 400 метр болотар. тарафи хавалӣ. ҳавалӣ гуфтанем, бубахшед, хавалӣ гуфтам. эълони ҳаштумонда мегзарем инак. эълони ҳаштумон беҳад эълони хуб. рости гап хона люкс кардагия ниёкунед. дар Душанбе, дар повороти аэропорт қарор дорад. айни ҳол люкс нам хеле чётка. 2 комнатага цоколни айне ки бардоро, подземни, яъне 40 метри квадратӣ. квадратиш ҳам бад несте бардоро. нархша акамо 280,000 мегӯяд. боз муомила. хона тёплия, гарма как. рақамо 988 83 29 49. дӯстон, WhatsApp аст. на марҳамат айни шасёр пеши и доми 4 этажае да бардорам. хеле срочно фурӯшае. ба ҳамаи чизу чора чи хеле дидесам бардоро хона чи чизу чора ҳаст. ба ҳамаи чизу чора фурӯхта мешавад. документо техпаспорт дора. ҳамин номеро да занг бизанен, боз муомила мекунед. даҳам эълон мегзарем инак.
хонаи фурӯшӣ дар Хуҷанд, дар Пахтакор. Бародари хуҷандиё, шумо худтон медонед ки Пахтакор киҷо дар айни ҳол ду комнатага, даим этаж, 28 метри квадратӣ, 290 000 сомонӣ мега камон, боз ҳатман муомила дорад. Рақамон 199 444 944. WhatsApp астаи номерашам зури бадбастай. ҳолати хонаро бардор мебинӣ, просто роҳат мекунӣ. Хона ай хонадор худаш зависид мекунад бардор. Тозагии хона ҳамаш аз худи инсон вобастагӣ дорад. Хона дар сари роҳ, магазин, маршрутка ҳамаш даступна, яъне светаш постоянӣ. ба анҷоми барномаам растем дӯстон, баҳри миннатҳои мо як донаи лайка фаромӯш намекунем. Касе ки дар канал нав омагия подписатсия ки бардорҷон. Марҳамат, агар ки шумо ҳам дошта бошед хона ёки мошин ёки замин, мошинам боша бардор, марҳамат метавонед муроҷиат кунед. Насиб бошад дар номари баъдӣ мегирам, реклама мекунам. Ташаккур ки то ҳамин дам бо мо будед, навори моро тамошо кардед. Аз шумо миннатдор ҳастам. То наворҳои оянда худоён ёру мададгортон бошад. Паноҳтон ба Худо шер бачаҳо.